Уважаемый Муади Шарифович, уважаемый господин президент, прежде всего для меня большая честь передать от президента Узбекистана Шавката Мирзиёевича Мирзиёева самые наилучшие пожелания. Он просил выразить вам его глубокое уважение и сказал, что наши отношения с Таджикистаном носят особый характер. Прежде всего, в силу таких тесных, дружественных, доверительных отношений между двумя лидерами. Спасибо. Он меня направил с определенной миссией, о которой я вам доложу, но в целом, оценивая наши отношения, он явно сказал, что благодаря вашей поддержке, благодаря нашему сотрудничеству, действительно за последние годы состоялся мощный прорыв не только на уровне правительства, но и на уровне наших народов. Мы вернули доверие, мы вернули сотрудничество, мы вернули мир, стабильность и укрепили безопасность. Большое спасибо. дар ҷараёни суҳбат ҷонибҳо ҳолат ва дурнамои маҷмӯи муносибатҳои Тоҷикистон Узбекистон ва роҳҳои тавсияи минбаъдаи онҳоро баррасӣ карданд. Дар ин зимн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон хусусияти афзалиятноки муносибатҳои Тоҷикистон Узбекистонро дар сиёсати хориҷии давлати мо махсус таъкид кардам. ҷонибҳо аз рушди мусбати муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистон Узбекистон дар сиғаи шарикии стратегӣ изҳори қаноатмандӣ карда, итминони худро ҷиҳати идомаи мантиқии ин раванд дар оянда низ иброз намуданд. Дар ин зимн муҳимияти нигоҳ доштани тамосҳои доимии сатҳи олӣ ва баланд, ки дар пешбурди пайвастаи муносибатҳои ҳамкории гуногунҷанбаи Тоҷикистон Узбекистон нақши калидӣ доранд, таъкид гардид. Вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Узбекистон Абдулазиз Комилов ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон паёми президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёевро барои анҷом додани сафари корӣ ба Тошкент ҷиҳати иштирок дар конференсияи байналмилалӣ дар мавзӯи Осиёи марказӣ ва ҷанубӣ, иртиботи мутақобилаи минтақавӣ, чолишҳо ва имкониятҳо расонид. Дар ҳафтаи суҳбат ҷонибҳо инчунин масъалаҳои мубрами минтақавӣ ва байналмилалиро муҳокима карда, таъмини амнияти минтақавиро ҳамчун шарти асосии суботи иҷтимоӣ ва сиёсӣ дар Осиёи марказӣ арзёбӣ намуданд. дар хотима пешвои миллат ба роҳбарияти Ӯзбекистони ҳамсоя дар корашон муваффақият ва ба мардуми бародари узбек сулҳ, субот ва шукуфоӣ